Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Ман варадником асос кунем. Варадник надоштаи кирта. Алло меҳрубон шуморо нигаҳбон бошад, обод сарбаланд бошед. Бардаро якта канал буд, Хайри Моҷид. Каналша фурӯхтасе. Ман намедонам ба кадом сабаб фурӯхтасе. Ва канали нав кушода дина ман да шав занг зад, гуфт акай Фахриддин гуфт якам сағира ман дам як бор атфе додагӣ буд. Ман ба ин диски карабдимша оташ дам задам, оташ дам, ҳама хонаводаша девона карабдим. Я пишти рамазони акаш мада видео ответ кара буд. Барамқа бародаро мада занг зад, шав гуфт акай Фахриддин гуфт ай барои Аллоҳ гуфт канали ман як реклама кӣ. Ман гуфт да канали навм, каналш бобои ҳоҷӣ ном дора, ҳоҷӣ бобоек. Хулоса гап ман силкаша мемонам дар описания. Ва дар канали ҳами дуроен ақаллан 20 одам омбуна шавен, хеле миннатдор мешавам. Ва касе ки дар каналш обуна мешавен, дар комментарияш нависед ки ай номи канали акай Фахриддин омадем. Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигаҳбон бошад, ободу сарбаланд бошед. Агар ки ягон ҷо ягон духтари точка ғам метиҳанд дар ҳамин территорияи Россия, дар ман занг занед, иншоалло дастгирӣ мекунам. ғам медодагира дар фоначаш найзачара мезанам. Обод сарбаланд бошед. Номерои ман +7 910 88 88 676 WhatsApp дорам.